Омӯзиши ҳарфҳо бо Хусраву Ширин ва бобои доно. Салом, нури дидагонам! Имрӯз мо бо ҳарфи дурахшони Ҷ шинос мешавем. Ин ҳарфи ҷодуист. Бобоҷон, нигоҳ кунед, оби софу зулол аз байни дарахтон ҷорӣ аст. Офарин, офарин, духтарам! Ин ҷойбор аст, ки бо ҳарфи Ҷ оғоз мешавад. Бобо, ман ҷорубро ёфтам. Модарам бо он ҳавлиро ҳамеша тоза мекунанд. Бале, Хусравҷон, поки. Бобоҷон, ҷайра чӣ қадар хорҳои бисьёр дорад! Бале, азизам, ин ҳарфи Ҷ буд. Ҳамеша ҷӯянде ва доно бошед. Офарин! Имрӯз шумо бисёр чизро омӯхтед. То дарси оянда ва ҳарфи нав.